боло рафтани нархи чиптаи ҳавопаймо ба Русия муҳоҷирони тоҷикро нигарон кардааст. Арзиши як чипта аз Душанбе то Москав то 3000 сомонӣ афзудааст. 2900 3000 ман Новосибирск. муҳоҷирон барои хариди чипта маҷбур ҳастанд ки дари бонкҳоро бикӯбанд. мо Москва мегирем. чанд сум аст? Москва хавзи пурсидем 10170 мега. доред ҳамон қадар? Не надорем, қабул надорем. чӣ мекунед? ҳамон ки қарз кунем гирем рам ё ягон поезд хати барем, автобус хати. агар шумо қарз гиред аз ки қарз мегиред? ҳамон ки ай банк мегирем, оз ки қарз метавад. мусоҳибони мо ки қасди сафари Русияро доранд мегӯянд барои қарз гирифтан ба наздикон ва дӯстонашон муроҷиат мекунанд ки дар аксар маврид ҷавоби рад мегиранд. ҳамон дӯстон масалан як ҳамон даромади дорад ки зиндагии худша масалан ба зур мебарад. масалан як шиноси худамон аст ки барои Москва рафтан пул надоранд. як ҷурашон ваъдаш кардааст ки омада пул метиҳам тӯли як моҳ мешавад ки дар Дубай асту омада наметавонад ҳеҷ наметавонад ки ин ба Москва равад. ва на танҳо чипта балки загранпаспорт ҳам қимат шудааст. баъд муҳоҷири бечора намедонад ки қарз барои чипта гирад ё барои загран гирад. ин барои ҳар як муҳоҷир бисёр душвор аст ки пайдо кардани пул. арзиши чиптаҳои ҳавопаймоӣ миёни кишварҳои Осиёи марказӣ дар Тоҷикистон аз ҳама гарон аст. муҳоҷирон мунтазири кордиҳандагонеанд ки харҷи роҳ ва ҳуҷҷатгузории онҳоро медиҳанд. ҳамон роҳи бо челҷа фирма гуфте сабдан ки мебаранд хам фирмараш дар мекунанд. чон мегиранд ба авусу ай мекунанд. вақти корда айолик минус мекунанд. агар мисоли гап ёфтем ба пагои дига мерем наёфтем ҳамон фирмараш дар мекунем. мусоҳибони мо мегӯянд бояд ба Русия раванд чун ягона манбаи даромад аст. оз зур намерасада ба чиз самолёту ба ё намераса қиматтара. агар барои чӣ ки ба автобус мерем ба автобус барои ӯ мерем ки хай шароит неста ба бисёр рози ҳамин бичораҳоям шароити ҳамун чизам надора. мисол шароите ки ба гар бугӯй ки барои нами самолёт рафтанам нестай пул намераса барои чӣ мерай ози худо накарда бо мерай аҷа бо депортут кунам биён уже намеша. нархи автобус 800 сума инам хела. ака барои вай рафтан мисол инам меган ки мисол инам 4 рӯз меганам 4 рӯз мерава 3 рӯз мерава мисол амуда халда хушо ҷавобгӯ бошам бо хушутар меша. азоби вазмин кашидагем на автобуси худ монане гиде автобусо да омадагем азоби вазмин кашидагем да гиде автобусо. чунин посухро ҳам шунидем. меравем паялиш нашид пиёда меравем. طبق معلومات غیررسمی زیاده از 1 میلیون شهروند تاجیکستان در روسیه کار میکنند که تامین مالی عائله‌هایشان به ذمه آنهاست. همه ساله در موسم‌های آغاز کار در روسیه مهاجران تاجیک به گرانی ارزش چیپته‌ها روبرو میشوند و قرض گرفتن از بانک و نفرانی علاهیده برای آنها به قول ریسک است. با کاوس دیپارتاسیا کردن بو مگانا مجبوریم بیام اگون گوپون و بفروشیم پلا بیتیم.